ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоб дар хиёбони Исмоили Сомонӣ дар ҳамин бино ошёнаи дуюм бардорам. Мана ҳамон хона аст. Мана чороҳаи световой мешавад. Дар ин тараф ҳукумати шаҳр ва ин ҳамин тараф мерем бардорам маркази савдои Ёвар, маркази савдои Ҳамадонӣ ки хеле магазинои зиёд дорад. Дар ин тараф моикаи акаи Ҳоҷибобой, Бонки Миллӣ. Территорияи хона территорияи зурай, мактаб, донишгоҳ, садик, боғ, ҳама чи наздикай. Мерем дохили хона имрӯза мешавем. Марҳамат, хонаи мо дар ошёнаи дуюм аст. Як калидори бениҳоят дароз дорад. Нигоҳ кунед бародаро, калидораш дароза, масоҳаташ 57 метри квадратӣ. Дохил мешем ва шурӯъ мекунем. Як хона, ду хона, се хона, дар ин тараф боз 8 ошхона ва ҳамому ҳоҷатхона. Калидори дароз аст, медуроем. Шурӯъ мекунем аз хонаи якум. Ҳамин хелми имрӯз як оинаи калони хушрӯакак задагиам. Хонаи якуми мо мана ҳамин хона аст. Таъмири хона таъмираки хуб аст бародаро, люкс нест, оддиам нест, таъмираки хуб кардагиам бародарои мо. Ин хонаи якум ба ҳисоб меравад. Нигоҳ кунед пардаакҳои хушрӯ задагия. Тирезаш ин тараф бошад, тарафи лаби роҳа нигоҳ мекунед. Беҳад хуб. Кондитсионеракш часпонидагӣ пардаҳои хушрӯакак дорад. Қисми чиза чораи ана ҳамин хона барои харидори нав ҳамчун туҳфа аст. Тақрибан 70-80% ҳамин чизо меистанд бародарои мо. Дар ин тараф ҳаст хонаи дуюми мо. Мана ҳамин ҷейвону мана ҳамин чизоам меистанд бародаро. Хонаи дуюм ба ҳисоб меравад. Бародаро нигоҳ кунед. Як варианти зур кардагиам. Ба ҳамому ҳоҷатхона роҳ дорад. Ан ҳамин хонаи дуюми мо ва сеюми мо. Дар инҷа бошад якта гардероби калон. Дар инҷа касе зиндагӣ намекунад. Як гардероби калон бародарои ман. Нигоҳ кунед чанд қадар калони хушрӯъ кардагиан. Ин буд хонаи дуюми мо. Аз инҷа мебироем. Мана ҳамин мешавад хонаи сеюми мо бародаро. Бихоҳед метавонед ки дарж кунед, намехоҳед ҳамин хел откритӣ меистанд. Ино духонага будан, гирифтан сехонагаш кардагиан. Ва дар инҷа бошад, нигоҳ кунед. ҷейвони худсохта аст. ҷейвонаки хушрӯъ. Аз ҳамадан муҳим территорияи хона зурай, хона дар ошёнаи дуюм аст. Ва инам хедмем бародаро. Ошхона аст. Мана ошхонаш откритие бародаро. Ин ошхонаш откритие, тирезаи калони хушрӯъ дорад бо тарафи дувора нигоҳ мекунам ва дар инҷа бошад ҳамомаш ҳаст. Ва инаш бошад ҳаст ҳоҷатхона. Ба инҷаам роҳ дорад ва ба хонаи дуюми мо. Хиёбони Исмоили Сомонӣ, шаҳри Кӯлоб, ошёнаи дуюм, се хонага. Нархи хонаи имрӯзаи мо 396 000 сомонӣ. 396 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби мулкам мемонам, занг бизанед, муомила кунед, камтарак арзон мешавад. Барои реклама кардани хонаҳои худ рақамҳои агентства